Ин оғози ғайриоддӣ аст. Як ханда куне, гуллаби хандона тасадқа, Тиғунча даҳон, зираи дандона тасадқа. Ман бо қадри Хуҷандама беҳтар донистам. Хеле душвор буд солҳои аввал, давлати бегона, қоидаи қонунҳои бегона. Мавзӯи имрӯзаи мо чунин унвон гирифтааст: «Дур аз ватан будан моро ба ватан наздик мекунад». Симои зане, ки бурун аз марз мебурод, ин симои миллат аст. Аллакай аз Санкт Петербург чандин занҳо навиштаанд, ки мо ҳастем, мо ҳастем, мо ҳастем. Ҷавонбача дар Сургут, йигит, духтарак аз Оротепа. Моро анамин мухоҷират, мусофират ба ҳам овард. Бисёриҳо омада, ҳамон рӯзро банд карда мебаранд. Онҳо худашонро ҳис накарданд, ки онҳо аз ватан дур аст. Душанбе пойтахти худомо. Берун набаромаде, дур нарафте. Ман чор фарзанд дорам ва ҳар чор фарзандам дар дигар давлатҳои дунё зиндагонӣ мекунанд. Онҳо ҳам бисёришон ба гурӯҳи мо шомил. 15 соли умри ман дар муҳоҷират гузашт. Эй ватан, эй Тоҷикистон, меҳри ту дар дилу дар ҷон. Эй ватан, эй Тоҷикистон, ту макони